Бародарони азиз, ман Муллозуҳур Тоҳирӣ. Имрӯз 13 марти соли 2025. Ана инаш ағбаи Анзоб. Мана тамоми кӯҳҳои ноҳияи Айнӣ пеши назар рафтодааст. Мо зодаи кӯҳем, баландем, баландем, ҳамболи уқобем, ба гунҷишк нахандем. Ҳарчанд ки мо зодаи кӯҳем, валекин бо сангдилон меҳр набандем, набандем. Мо зодаи кӯҳҳо ҳастем, наздиктар Худова ҳастем, баландиҳо ба дилу нияти соф дорем. Дар арафаи иди Наврӯз тамоми мардуми форсизабонро ман табрику таҳният гуфта, ба тамоми шумо саломатӣ, умри дароз, осмони соф, лабҳои пур аз ханда, дилҳои беғашу соф ва асабҳои орому барномаи садсолагӣ то 100 сол бемор нашуда умри дароз дида мехоҳам. Тоҷикистон ба пеш!